мавзӯи дигар таъини ҷазо барои ҷинояти содир намуда марҳилаи мурофиавие маҳсуб меёбад ки гунаҳгорӣ ё бегуноҳии шахс исбот мешавад. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ аз рӯи парвандаи ғоратгарӣ бо айбдории 2 нафар ки яке аз онҳо бори панҷум аст ки суд мешавад баргузор гашт. дар рафти мурофиа гуноҳи судшавандаҳо исбот ва ҷазои ҳабсӣ нисбаташон татбиқ гардид. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти суиқасди ғоратгарӣ бо айбдории 2 нафар шаҳрвандон Рустамов Рауф Узоқович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич ки солҳои гуногун 4 маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгарӣ, дуздӣ, таҳдид нисбати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё хизматчиёни ҳарбӣ ва вайрон намудани дахлнопазирии манзил суд шудааст ва Парпиев Ғолибҷон Толибҷонович соли таваллудаш 1993 сокини ҷамоати деҳоти Деҳқонободи ноҳияи Ҳисор ҷараён гирифта гунаҳкории судшавандаҳо ба пуррагӣ тасдиқ ёфт. ҷинояти мазкур дар ҳудуди бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст ки судшавандаҳо дар ҳолати мастӣ ба содир намудани он иқдом карданд. 2 нафар судшаванда ки шуғли доимӣ надоранд тахминан соати 23:30 санаи 20 январ ба сокини 43-солаи ноҳияи Зафаробод Нуралӣ Ҷумъаназаров дарафт дода бо истифодаи зӯроварӣ баъди лату кӯб 120 сомони пули нақд ва 2 адад телефони мобилияшро тасарруф карданд ки бо изи гарм аз ҷониби хатсайри патрулии хадамоти посбонии пайраҳдории милитсия дар болои ҷиноят дастгир мешаванд. судия маводҳои тафтиши пешакиро ҳамаҷониба баррасӣ намуда бо санҷидани далелҳо дар ҷараёни музокираи судӣ ҳолатҳои сабуккунанда ва вазнекунандаи кирдори судшавандаҳоро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. Рустамов Равҷон Узоқович ба мудда 32 қисми 348 қисми 3 банди г Кодекси ҷаҷои Тоҳистон ҷазои маъмул сохтан азозӣ ба муддати 9 сол бо адаи ҷазо калони истори дорои низомаш сахт таъин карда шавад. Парпиев Ғолибҷон Толибҷонович ба муддаи 32 қисми 348 қисми 2 бандҳои БГ Кодекси ҷаҷои Тоҳистон гунаҳкор дониста шавад ва Парпиев Ғолибҷон Толибҷонович ба муддаи 32 қисми 348 қисми 2 бандҳои БГ Кодекси ҷаҷои Тоҳистон ҷазои маъмул сохтан азозӣ ба муддати 6 сол бо адаи ҷазо калони истори дорои низомаш пурзур таъин карда шавад. як ҷиноят бо муҳлатҳои гуногуни маҳрум шудан аз озодӣ ба яке 9 сол дар калони низомаш сахт ва ба дуюми 6 сол бо адои ҷазо дар калони низомаш пурзур чунин фарқият дар таъини ҷазо аз он хотир аст ки Рауф Рустамов гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дошта бори панҷум аст ки суд мешавад. ҳамшарики вай Ғолибҷон Парпиев бошад бори аввал ҷиноят содир намудааст. агар 10 шабона рӯз аз болои ҳукми бароварда судшавандаҳо шикояти кассатсионӣ наоранд санади судӣ эълон гардида қувваи қонунӣ пайдо мекунад.